салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардаистед. Аз бародаро чӣ хеле ки ман аҳамият додам, бисёриётон мехоҳем ки каналотонро реклама кунед ва мо бо яъне ки фикр кардем як идея чотка баъд аз сарам зад ки кадоме телеграм дора бародаро ҳозир мада срада да комментария нависен ё ки инами номрои май телеграмом карочи инами номрода нависен ҳозир ма дабавитон мекунам группада мо чӣ бозӣ кардаистем. Каждый одам медрора силкаша мепартояд, дига одамои активни уҷа блогерҳо бисёр чидагиан уже медроянд дар каналатон срада подписатсия мекунанд. Вақта долга намегирем то биромадани барномаи рекламодателя. Шумо метавонед ки то вақта уже аллакай хела каналатон яъне ки реклама бигирад. Реали ма аждад намекардам ин видео ҳозир бояд намебаробад, не ки бисёри бад хоҳиш кардаистем ки реклама рости гап бисёри бад мара навистаистем дар личкам. Ба ҳамин хотир бародаро биё такс раст ки ҳамин хел мехоҳем ки реклама бикунен я дигартона. Тогда нами номрои телеграм мада нависен ҳозир ма шуморо дабавид мекунам дар телеграм ва ҳозир нами хеди ҳозир. Имрӯз чандума? Имрӯз деюма. Фақат сеюм. Ина имрӯз деюма ҳозир, нами ҳозир ма ҳами записа кардаистам карочи. Ина имрӯз деюм карочи. Нами ҳозир ма бо видео да яъне ки нами шаб бо бозӣ мекунем дар группа, яъне ки реклама мекунем каналотона вақтон медонем подписчик ҷамъ ҳама уҷа блогера ва чӣ қадаре бисёр шиден ҳамон қадар яъне ки подписчики шумо зиёд мешавад бародаро. Ба ҳамин хотир сраза нависен мара ма дабавитон кунем ва бидорем каналотонро реклама кунем. Минимум ҳеҷ нагиранам, агар як хеле бо пешравӣ мешавад барои ҳар яктаи шуморо. Агар хоҳиш дорӣ, агар желание дорӣ, честно, тогда бидро ҳамин номроро фақат ба телеграм илтимостон мекунем, фақат ба телеграм нависен ва ма дабавитон мекунем бидорем реклама кунем. Бо ягон фикри ақида дошта бошед, яъне любой савол дошта бошед, ҳатман нависед дар комментария. Ма хади ҳозирам мегем ҷавобтон медам, фарқ надоре бекам буди карочи бародаро. Хай бахшиш барои видео ҳозир ҳамин хел сиёнка кардем партофтем ша, ҳамин хел ба хотире ки дидем бисёр мехоҳем, ба ҳамин хотир ма ҳамин хел сиёнка кардем партофтем ша барои шумо бародаро. Хай тогда агар не қафои кор мешем, вақта намекашем ва вақта пасаратса кунем ки долга нашава бародаро, срада мегирем медроем менависен ва ма дабавитон мекунам қафои кору бортон мешем бародаро. Ва як камтар як чизи дига гуфтанем ки розига бисёр одамо мара менависанд бародаро ки акамода каналое ки ва ма як идея бо чоткаи дига дорам, шояд бовар дорам ки барои ҳар яктаи шумора и идея 100% ҳам одамое ки нав ҳоли канал надорем бигем мехоҳем ки срада канал бидрорем карочи, яъне канал бикшоена соҳиби подписчик шем бародаро. Ба ҳамин хотир ма як идея чотка ига дорам. Идея ҳама чизоро ма дар группа фаҳмондаистам. Медонед срада ози группа ма мегум то ки чӣ хел срочно соҳиби 100 подписчик мешем бародаро. Агар желаниятон боша, тогда срада нависен дар группа ма дабавитон мекунам. Удачи всем амакаса карочи, ждатон дорам дар группа. Удачи.